Ассалому алейкум тамошобинои азиз, подписчико. Ҳамаи қаса хуш омадед ба канал. Хеле ки мебинед ҳама ҷорам хел дравида рафтаисам мардум майда моҳонҷои худмо дравида меем ин тарафоро. Оле бастагӣ нестам, фақат тупчакади мунде. Нигоҳ кунед, як тамошо кунед. Дидем ин ҷора. Болом ба дравидагӣ. Ана диде бардори азиз, чанд рӯз пеш агар дар ёдтон боша сухтор шуда буд. Ноҳияи Лахш гуфтан, тарафҳои Дамбрачӣ. Ана унҷора дид дудуш биромадаи саяи параволиам дудуш ҳастаем ҷо сиях шидан. Кам диёран айҷа дури бадай қона метава ба фикрам. И пара деҳаи сугата деҳаи сугаду тара. Насиб мерем оз шерона риа нишон ту метим карчкора яд бине кучи хешидан ацени куне. На воли бача кадеса мақсад бача парфтас. Хай созаёз мерем, панамор меги. Неҷора диде шерона. Неҷора ҳамаша хук задаги дар гуруш задаям бара. Имсол ҳами хук дар амиҷа беҳад ғам дод. Чӣ қадар мардуме ки дар амиҷа касе ки амиҷа карчка дошт, карчкашмо. Қариб ки ҳамара зад. Ина карчкай, оз мерем пешуш. И карчкае ки замине ки афкора мақсад 2 сол ё 3 сол. 4-5 сол зоид ба финушондагимаш карчкашам қашдага ягон дору шудаги нестем. Оз мерем замине ки навай дам гирифтага бедоруя ине ки уша ба навор меги. Ина шероинар. Замине ки нав дим сол таки кордаги ине ки дори шудаги нестем карчкара баше. Бе дори бе чи нам қашдаги. Ина. Созай назар. Назар бош состара иҷа. И тарафа я бор нигоҳ кунед, дидед танои карчка дравидаган мардум. Ина хе меҳнат меран мардум. Касе ки гов дора, мол дора, дар ишлоқ дар деҳот зиндагӣ мекунад, надрава ка ҳалаф намешава. Оре онқа медраванд мардум. Нигоҳ кунед шумо. Дидед? Чӣ хел дравида? На угал кадеса. Инҷа ду се ҷойгашам хел задааст. Хай ба хайре. Як ё 2-3 ойгаш метиҳам насиб бошаву сентябр мумкин 15-20 мош. Мисол варахта шундемаш муҳимай. Меканимаш баъд ҳосилиша худо хоҳад иншалло ба навор мегирем видео мекунем ки инамиҷа ман чанд қадар мақсад чанд қопчи чанд линча карчка мешава. Зинда боши шероинар. Лайк комментарияро фаромӯш намекунед. Ёра мебинед, ёра задем ки барои хуги аблаҳ ки омад, ашрахас кунам тарс. Хеле фокус кардем гаштем.